салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали мо. Имрӯз барои шумо дар ин ҷо ман булочка бо мавиз тайёр мекунем. Барои мо 250 грамм ширро мо ширгарм мекунем. 150 грамм шакар лозим аст. Хуб ҳамаи онро якҷоя омехта мекунем ва каме дрожжро ки омехта кардем, баъд мемонем 5 дақиқа дам гирад. дӯстони азиз, то охири видео бо мо бошед. Лайкро фаромӯш насозед. Кадоме ки подписатсия кардаги нест, подписатсия кунед. хуб, дар ин ҷо боз мо 100 грамм мавизи сурхро бо оби ҷӯшомадагӣ тайёр мекунем. Ва дар ин ҷо барои мо 600 грамм ё 650 грамм орд лозим аст. Агар стакан кади чен кунем, 3-3.5 стакан орд, каме намаку ордро хуб омехта мекунем. Дар ин ҷо 150 грамм сливочни масла дар микроволновка об карда бо орд омехта мекунем. хуб, маска, орд, намак дар ин ҷо хуб омехта ки кардем, ширро андохта хамир мекунем. дар ин ҷо хамири мо омехта шуд. Хамири мо бояд на сахт, на мулоим бошад. Хамирро бояд дар ягон ҷои гармӣ монда 2 соат дам гирад. Баъди дам гирифтан хамири мо ки дам кард, онро гирифта ба зволачаҳо тақсим мекунем. Аз ин рецепти мо 19-20-21 дона ҳамхел булочкача меброяд. бовар кунед, маззааш ногуфтанӣ аст. Бо мавиз хело ҳам бомазза шуд. ҳатман шумо низ омода кунед. ана дӯстони азиз, дар ин ҷо мо булочкаҳоро ба зволачаҳо тақсим кардем. Аз ин рецепти ман 19 дона баромад. хуб, онро дар муддати 20 дақиқа мемонем меистад. То он дам мо духовкаро гирён мекунем. Духовка дар муддати 180 градус аллакай гарм аст. баъд булочкаҳоро бо анамин тарз бо корча ором медиҳем. Дар болояш тухм шакида ва шакар мекунем. дар муддати 30-25 дақиқа мепазад.
дар ин ҷо духтаро каме кулча кардем, кулчаи очагӣ. Дар ин ғарибиҳо кулчаи дедониро хеле ёд мекунему, аммо хай дар духовка мепазем. Ана ҳамин тарз мо каме кулча кардем. Кулчаро мухбар карда, дар болояш ширу кунҷит карда дар духовка мепазем. дар ин ҷо дӯстони азиз мехостам имрӯз барои шумо як намуди дигар печёне ки хеле осонак аст, камхарҷ аст ва хеле хушмазза аст. Ҳатман тайёр кунед, ба шумо умедворам писанд меояд. Дар ин ҷо барои мо 100 грамм шакар, як дона тухм лозим аст. Хуб ҳардуи онҳоро хуб омехта мекунем. Баъд аз он барои мо як қошуқчаи майда пурне нима сода мегирем ва каме намак. Ҳамаи инҳоро хуб якҷоя карда, барои мо боз дар ин ҷо 100 грамм сметана ва 100 грамм маскаро об мекунем. Дар ҳарорати хона бошад ҳамаш ва орд. Ҳамаи онҳоро хуб якҷоя мекунем. Дар ин ҷо аллакай ман печениҳоро пухта гирифтам. Барои болояш ман карамел истифода бурдам. Агар шумо метавонед сахарная пудра ё ин ки глазур чизе ки хоҳед истифода мебаред. Ман ки карамел доштам, барои ҳамин карамел истифода бурдам. ҳатман шумо низ барои фарзандо, барои хонаводаатон тайёр кунед. Бовар кунед, печёне хеле осон аст, аммо хеле хушмазза, хушхӯр, сабукак, хеле нағз меояд. ҳатман шумо низ бо рецептҳои мо тайёр кунед, пушаймон намешавед. Агар ба шумо рецептҳои мо маъқул шуда бошад, подписатсаро фаромӯш накунед. То видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.